بهترین سبک موسیقی از студия Free Boys. Ба дасти пои ларзон как задам мегиря римоли сафед сарда дил ай дурун медира оҳ тақдири номард шоҳарусаки бетоле баъди интизори дари қадар моҳу соли шаҳбача ватан ба гроб миёя сад дареғо шаҳбача ватан ба хок миёя сад дареғо қапен дастҳои духтара ки рӯша канда хун кад баренаш ки нолаию мардама ҷигар хун кад оҳ мекаша ай дили сухта ба бахти сиёҳш намехоҳа каси дига да бошад дар никоҳш ғалтид рӯи мурда да кафана кандати какад хезери хок нара берун да монда ними дигата қапанш нара сарте сер накадам ай буш набаренш мара интизори мекша рӯи гурӯше худои хоб боша хей ҷоҷон напартома бугу пеши ки да пушам арусаки киртома духтарак илтимос кад чемаи қалибоста идам як кафан битана бари имона нишоста ҷосуми қалинг доди ки пушам пасон кунам матера ҷиноза кунан да мурдат салом битама туи хиндикинака эшабачаи номар даи туй макияжима кандани рувомай читари туй кади ки ҳичка табрик накард бон ҳама мара дида ҳамдарди мекуна баён барбод раф орзуи ма ту оянда шумеши тумада сафедии муҳо жанги румеши ба ҷои фатҳи сафед бахти сиёҳам доди баъдаи хандам кади валек дарду оҳам доди дай ғамчала сохти барои дастма неву дилда ба тобут омай ваъда доди миёй лимузинда тобута хезондан духтара гирья дора зор духта монди шаҳбачара мебаранд мазор духта ба нола мега ба дарди оби дида нахо дилтон шава ки хок бирезен рӯи ида набареша шаҳбачама дилш бири армонай монен ба либоси арусӣ битимш салома алвидо бугум да гӯшиш хай бугум вақти сиёҳма ваъдаш битим ки пешу пешаш мерам қиёмат рост буда ки гуфти рӯи дастам гили нозанинми ма гили рӯи дастат решай зери заминми шаҳбача зери хок рафт шаҳбача абади хоб рафт духтарак фақат як гап ҳаёти ма барбод рафт дунё дачиво барош танга дилгирешид ки ғам мехурдуш дар ҷавони пирешид ки ҳама месух бароша духтарака ҳар шабош рӯз мешидак ба намоз фақат як чӣ бидош ай худо зора мекард ки ҷонша тез гира ва мира ҳар касе савол медод мегирист дилш пирай нашиштан ба каса мехост нахӯрдан ҳаваса мехост фақат як орзу дошт охирон нафаса мехост духта шабе ай таъҷҷуд хесоб хириб биромад хоб набуд не ки шаҳбачаи пешаш биромад